салом тамошобинони иззатманд, мо гурӯҳи эҷодии шабакаи Баҳористон имрӯз омадем ба шаҳри Бохтари вилояти Хатлон ва тасмим дорем ки суҳбати хубе намоем бо иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. Ёдрас мешавем ки барномаи Аниси Кунҷи Танҳоӣ меҳмони хонадони шумост. қаҳрамони навбатии барномаи мо ҳастанд озмуни озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст Меҳрангези Неъматулло аз шаҳри Бохтар. дуруд ба шумо Меҳрангез. Салом, дуруди худро мерасонам. Шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Ташаккур. биёед Меҳрангез сараввал худро хубтар муаррифӣ кунед. бигӯед ки шумо хонандаи синфи чандум ҳастед ва дар кадом муассиса таҳсил мекунед? Меҳрангези Неъматулло ҳастам, хонандаи синфи 11-уми лицеи давлатии Ориёнои шаҳри Бохтар. Иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. Аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ иштирок менамоям. Меҳрангез, бигӯед ки шумо тӯли чанд сол аст ки аз рӯи ин номинатсия дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок намудед? Тӯли 3 сол аст дар ин озмун иштирок менамоям ва дар даври шаҳрии ин озмун сазовори ҷойи сеюм гаштам. офарин ба шумо. яъне ки имсол дар ин озмун ҳам иштирок намудед ва дар даври шаҳрияш бошад сазовори ҷойи сеюм гардидед. офарин ба шумо. барои чӣ маҳз ин номинатсияро шумо интихоб кардед? барои ин ки ман ба ин китобҳои кӯдакона, яъне аз асарҳои Убайд Раҷаб, яъне Саъдии Шерозӣ, Мирзо Турсунзода, Латофат Кенҷаева, Гулчеҳра Муҳаммадиева, ин китобҳоро шавқу рағбати бисёр дорам. барои ҳамин маҳз ҳамин номинатсияро интихоб кардам. офарин ба шумо. оё асарҳои Саъдии Шерозӣ шумо гуфтед? Саъдии Шерозӣ ба адабиёти бачагона дохил мешавад? Не, ба адабиёти бачагона дохил намешавад. барои чӣ шумо инро қайд намудед? яъне хондани ҳамин, яъне дар номинатсияи мо ҳамин Саъдии Шерозӣ асарҳои инҳоро хондан ҳатмист. ман инҳоро мутолиа намудам. барои ҳамин хостам маҳз дар ҳамин номинатсия иштирок кунам. офарин ба шумо. шумо метавонед бигӯед ки даври ноҳиявӣ ва даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар шаҳри Бохтар чӣ гуна гузашт? хеле хуб гузашт. доварон ба мо саволҳо доданд, ҳарчанд онҳо мушкил ҳам буданд. ман кӯшиш кардам ба он саволҳо ҷавоб бигардонам ва ба даври вилоятии ин озмун роҳхат гирифтам. офарин ба шумо. хуб биёед дар оғози барнома барои мо як шеъри ватандӯстона қироат кунед. тоҷикистон, тоҷикистон, эй ватан, эй мулки обод, мулки мардони шарафманд, мулки шеъру шеър бунёд. офарин ба шумо. хуб бигӯед ки аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакон, наврасон ва осори шифоҳӣ шумо бештар шеърҳои кадом шоирро ҳифз мекунед? шеърҳои Убайд Раҷаб, Болта Насриев, шеърҳои бачагонаи Мирзо Турсунзода, шеърҳои бачагонаи устод Садриддин Айнӣ ва ғайраҳоро мутолиа намудам. офарин. хуб биёед аз Камоли Хуҷандӣ, аз Ҳофизи Шерозӣ, аз адабиёти классик ҳама мутолиа кардам. бале, воқеан ҳам ҳар нафаре ки аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакон, наврасон ва осори шифоҳӣ дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок менамояд, бояд ки дар баробари шеърҳои бачагона инчунин аз адабиёти классикӣ, аз адабиёти муосир ва ҳатто аз адабиёти ҷаҳон низ бояд бархурдор бошад ва албатта ғазалҳо ва дигар ашъори онҳоро низ бояд ки ҳифз карда бошад. ва ин лаҳза биёед барои мо як шеър аз устод Убайд Раҷаб барои мо қироат кунед. оби зулоли ҷӯйбор, шахро парма мекунад, оби зулоли ҷӯйбор, бӯи тарма мекунад, оби зулоли ҷӯйбор, бӯи сад гул мекунад, оби зулоли ҷӯйбор, бӯи торон мекунад, оби зулоли ҷӯйбор, каф даври лаб меояд, оби зулоли ҷӯйбор, бо сад аҷаб меояд, оби зулоли ҷӯйбор. офарин ба шумо. хуб Меҳрангез, роҳнамои шумо дар ин озмун ки аст ки шуморо ба озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст омода месозад? ба ин озмун ба ман падарам кӯмак карданд. ӯ ба ман роҳнамоӣ кард ки ман дар ин озмун иштирок намоям ва ҳозир бошад ман дар китобхонаи миллӣ бо ҳамроҳии муаллима Раҳимова Фирӯза яъне тайёрӣ дида истодаам. офарин ба шумо. хуб бигӯед Меҳрангез ки воқеан ҳам ҳар нафаре ки дар ҳаёти инсон нақши созгор дорад, нақши калидӣ дорад, воқеан ҳам шоистаи таҳсин, шоистаи ташаккур аст ва фикр мекунам ки ин лаҳза барномаи мо шуморо
оилаи шумо, падару модари шумо ва ҳатто нафаре ки барои шумо роҳнамоӣ мекунад, муаллимаи шумо тамошо карда истоданд, ин лаҳза барои онҳо чӣ гуфтанӣ доред шумо? аввало миннатдории худамро ба падарам мерасонам, чунки дар ин кор бисёр падарам ба ман кӯмак кард. Тӯли 2 сол ӯ ба ман ҳар китоберо ки ман наметавонистам аз ин ҷоҳо яъне дастрас намоям, ба ман дастрас мекард, бо ман саволу ҷавобҳо мекард. Ва имсол ба назди муаллима дар китобхонаи миллӣ бо он кас маслиҳат кардем ва ман бо ҳамроҳии ӯ тайёрӣ мебинам ва миннатдории худро низ ба муаллимаам мерасонам. саломат бошед ва воқеан ҳам ташаккури ҳар як нафаре ки китобхону китобдӯсту шеърдӯст ҳаст. Ман фикр мекунам ки беҳтарин ҳадия ин қироати шеър барои онҳост. хуб, ин лаҳза биёед барои падари бузургворатон як шеър қироат кунед. эй падарҷон, хоки пояд мешавам, вақти пирӣ ман асояд мешавам, бо ҳама дору надори зиндагӣ рӯи ҳавлӣ кафши пояд мешавам. офарин. хуб, барои модаратон чӣ гуфтанӣ доред? барои модарам низ миннатдорӣ баён мекунам, чунки ӯ бо ман ба шаҳри Душанбе меравад ба китобхона ҳар рӯз. Яъне модарам ҳам ба ин кор саҳм дорад, ӯ ҳам ба ман хеле кӯмак мекунад. ва мехоҳам дар ин ҷо қиссаи модаркалони Лоиқ Шеравиро бошад як 10 мисраашро қироат намоям. хуб, маромад. қиссаи модаркалону кунҷи гарми сандалӣ, ҳаргаҳе ки ёд меорам, дилам гум мезанад, боз пайроҳа маро бар сӯи деҳам мебарад, бар димоғам боз бӯи нони гандум мезанад, аз танӯри гарм ҳамчун рӯйиҳои модарам, кулчаҳои пухтаву ширмол меомад бурун, нони гарму оби сарди чашмаро пазмон шудам, модари раҳинтизорам нест дар дунё кунун, модарам аз навбаҳори зиндагӣ барвақт рафт, монд маро баъди худ гӯё барои дарду ғам, зиндаҳо аз ғам намемиранд фаҳмидам кунун, зиндагонӣ сахт шуд бе дасти нарми модарам. офарин ба шумо. воқеан ҳам меҳрангез падару модар дар ҳаёти инсон нақши калидӣ доранд ва албатта меҳру муҳаббати онҳо нисбати фарзанд бепоён аст. ба онҳо талош меварзанд то фарзанди худро дар роҳи дуруст роҳнамоӣ кунанд, тарбият намоянд ва дар оянда фарзанди бонангу номуси онҳо номбардори онҳо гардад. бале, воқеан ҳам шумо гуфтед ки ман дар синфи 11 таҳсил мекунам. ман фикр мекунам ки аллакай хатмкунандаи синфи 11 ҳастед ва шумо бигӯед ки чӣ дар оянда чӣ нақшаҳо доред? ман хатмкунандаи лицеи давлатии ориёнои шаҳри Бохтар ҳастам ва ба тариқи маркази миллии тестӣ ҳуҷҷатҳоямро супурдам ва мехоҳам дар донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав дар соҳаи яъне дар факултаи филологияи тоҷик таҳсил намоям. офарин ба шумо. хуб, акнун биёед барои мо чистон бигӯед. чистон ҷои ӯ ҳаст дар хона, мехӯрад мағзу дона, хурду хокистаранг аст, бо гурбаҳо дар ҷанг аст. офарин, муш бошад? Бале. Я под мишкой посижу, и что делать ухожу, или разрешу гулять, или уложу в кровать. Это градусник. А косаки пушти дар, нағмаҳо дори ба сар, садоятро кун пастар, хӯрокатро хур зудтар. ҷавоби ин чистон саг мебошад. офарин ба шумо. хуб, меҳрангез биёед як чистони дигар бигӯед ва албатта ҷавобашро на шумо ва на ман мегӯям. бигзор ҷавобашро тамошобинон ҷустуҷӯ карда пайдо кунанд. ба бобоям дар кор аст, ба бибӣ дастёр аст, ҳатто дорад муаллим, аммо ба ман чӣ лозим? офарин ба шумо. хуб, акнун бинандагони иззатманд, шумо имкон доред ки ин ҷавоби чистонро пайдо кунед. хуб, меҳрангез биёед як ғазал аз Камоли Хуҷандӣ барои мо қироат кунед. аз ту як соат ҷудоӣ хуш намеояд маро, бо дигар кас ошноӣ хуш намеояд маро, гӯям равзиндару султони вақти хеш бош, баъди султонӣ гадоӣ хуш намеояд маро, чокаронатро намегӯям ки хоки он дарам, бо бузургон худситоӣ хуш намеояд маро, аз лаби лаълат напарҳезам ба даври он ду чашм, пеши мастон порсоӣ хуш намеояд маро.
خب مهرنگز واقعا هم هر نفری که از روی نامیناسی ادبیات کودکان نورسان و آثار شفاهی در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است اشتراک می‌نماید باید که در برابر حفظ شعرها اینچنین از اثرهای نثری بچگانه برخوردار باشد، یعنی آنها رو باید مطالعه کرده باشد. خب بیاید برای ما اثرهای نثری رو نامبر کنید. اثرهای نثری از استاد صدرالدین عینی: من مکتب کهنه، احمدی دیوبند، مرگ سودخور، یادداشت‌ها قسم 1 2 3 مطالعه نمودم و حالا باشد دو خونده را مطالعه نموده ایستادم. از عبدالملک بهاری پوستی گرداب، قیماق گردی کوسه. از عزیزی عزیز یعنی پوستی دروغ، خوسا برادران، انیسه و الیسا، کیف و غیره ها را مطالعه نمودم. آفرین به شما مهرنگز. خب مرگ سودخوری استاد صدرالدین عینی با یک بیت آغاز می شود. همون بیت در خاطرتان است؟ بله. سودخور از پول خود نان شکند گر به مثل، شیشه سندان شکند اطاله دندان شکند. آفرین به شما. خب اکنون شما به همه آن نفرانی که این حال ما را تماشا کرده ایستادند چی گفتنی دارید؟ به همسالان خودم گفتنی هستم که پیوسته کوشش کنند کتاب دوست باشند، یعنی وقتهای بیکاری خود را به هر خیل کارهای کوچگردی صرف نکنند و همیشه دانش خود را صیقل دهند و در تاجیکستان صاحب استقلال خود سهمگزار باشند. آفرین به شما مهرنگز. ما تمنای آن را داریم که شما در آینده غالب آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است گردین و البته نامبردار این وطن و این ملت و این سرزمین گردین. خب بار دیگر شما را به برنامه خوش آمدید میگیم. تشکر. تماشابینان عزتمند یادرس میشویم که همصحبت ما بودن اشتراکچی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است مهرنگز نعمت الله از شهر باختر. ما در اینجا میرسیم به فرجام برنامه انیس کنج تنهایی. تا برنامه‌های دیگر شاد و مسرور بمانید و اگر شما نیز می‌خواهید در این برنامه اشتراک نمایید پس با رقم‌های در روی اکران بوده زنگ بزنید. 881 81 39 39. ما شما را انتظار خیر.